шумо ҳамин муваффақ шидана дар чиз мебинед? Дар чанд сола будед? Он вақт 21 сола будам. Ҳозир боша 24 сол дорам. дар ҳар ҷое ки кор мекунед, пеш аз ҳама хиёнат накунед, дурӯғ нагӯед, қалобкорӣ накунед, фасодӣ накунед. бисёри комментиҳо ман аз зери комментария мегирам. аз шумо эҳтиромона ман хоҳиш мекунам ки касе ки меояд айно мо гап мезана, пеш аз ҳама шумо як гуфтор, рафтор, кирдори нагиред. барои худованди бахшанда ва меҳрубон, тансияту хонавод бошен, ҳар ки ҷое бошен. рости гап имрӯз ман шумо дар як чиз мехоҳам ки суҳбатшам қати як нафаре ки ӯ нафар бениҳоят муваффақ дар зиндагӣ Умедҷон аст. ҳамин Умедҷон вақте ки дукони мо омад, рости гап ман гуфтам ки Умедҷон биё мо мерем сари як мизда мешинем, чӣ хел ту муваффақ шидӣ дар зиндагӣ, Москва кай омадӣ, чӣ кор кардӣ, ҳамин шояд ҳамун кору рафторе ки ҳозир худат рафтисти, ҳамун азобое ки дар гузашта кашидагӣ, шояд гап мезанӣ, ягон кас ёрдам мешавад. ҳамаи мо шумо кун метавонем ки мисли Умедҷон муваффақ бошем дар зиндагӣ. ба ин хотир шумо навора то охира тамошо бикунед, дастгириро фаромӯш накунед. ҳар чизе ки намефаҳмед дар зери комментария бинависен. барои пешравии кору мо бародармон Умедҷон иншааллоҳ ки як лайка дариқ надоред. Умедҷон аст ин алҳамдулиллоҳ як шахсияти муваффақ. ҳозир қатиш ҳамсӯҳбат мешавем. то охири видеоро вақте тамошо кардӣ, шояд аз зиндагии ҳамин мушкилиҳои ҳамира хитам яке мебиниву дар зиндагӣ муваффақ мешӣ. ҳо гуфтамону ма ноумед фақат шайтони банда ба умед аст. ба ҳам хотир ку ба ҳазир як ҷода бишин иншааллоҳ мо ина оғоз кардем. салому алайкум Умедҷон. Ассалому алайкум. Хуб ҳастед бародар? Саломатон аст. Ассалому алайкум бародаро. Бародаре ки моро дар канали Ака Абдулло тамошо кардесен. Миннатдории худам ба шумо мерасонам ба хотири оне ки ака вақтон ҷудо карден ва омаден дар ҷа қати мо суҳбат дорен. ва раҳмат кардам ба бародаре ки ҳозир шишта моро тамошо кардесен, новобаста аз он ки ай кадом шаҳр истода тамошо доранд. бале, беҳтарин чиз медонем Умедҷон чие? беҳтарин ва қиматтарин чиз ин вақте ки ҳамин бародаро апа ва хоҳарон ки моро тамошо доранд ку вақти худшон дариқ намедоранд, моро тамошо мекунанд. иншааллоҳ як чи бояд мо чикор кунем? манфиат битем. ана ки гап зан ки бародарон чанд сол шуд ки кор фаъолият доред дар худи Москва. аввал Россия Москва омадид, ҳамин шаҳр омадид? албатта як Москва омадагам. соли 2021 омадам. хато накунам 22 сентябр соли 2021 Москва омада будам. Москва омадам ин алкай. чанд сола будӣ? Он вақт 21 сола будам. ҳозир боша 24 сол дорам. Машааллоҳ. 24 сол дорам ва дар шаҳри Москва фаъолият мекунам. оиламон ҳамаст дар инҷа зиндагӣ кардем. шукри Худо. дар тӯли 3 сол алакай алҳамдулиллоҳ як шахсияти муваффақ дар зиндагӣ. шукри Худо. чизе Худованд дод. алакай дар шаҳри Москва фаъолият мекунем. командаи худмона дорем. дар инҷа барои мардуми тоҷик имина хизмат мекунем. аслан барои мардуми тоҷики худмон. бале, бале. шумо ҳамин муваффақ шидана дар чиз мебинед? дар чиз дар ҳамин зиндагии худтон дар чиз дидем? дар кадом коратон? ҳозиражда дар шаҳри Москва пешаи Москва омадан дар як чанд соҳаҳо фаъолият кардагем. баъзе бародаре ки мумкин тамошо кардесиян, мумкин шиносанд. мо аввал пешаи Москва омадамон дар Тоҷикистон муаллим кор кардагем. муаллим математика кор кардем. баъди вай уҷалакай Россия ки ба хизмати ҳамчун дигар бародаро муҳоҷирӣ омадем. баъд хайр дидем ки масъала дар ҷа муҳоҷирӣ бо имконияти хондан ҳаст. бо донишгоҳ дохил шудем. имконият хондем уҷада. айсоби оне ки техника ва технология камтар фаҳмиш доштум. баъд иҷо омадам ай магазинда фаъолият кардам. магазини телефонда савдогар кор кардам. аввал шумо зердаст яъне ки савдогар кор. зердаст як нафар. хато накунам агар ҳамон вақте ки ман якум моҳи ки қатъан мо инсон договор кардам 30000 рубл буд. ҳамон вақт договор кардам. ба моҳона средни зарплата ҳамон вақте ҳам 30000 рубл қад договор кардам. видеограф кор кардам вайда. бале. баъд оиста оиста ҳамон компанияда мисол дар тӯли як соли корӣ, як соли фаъолият корем дар ҳамонҷа то администратори ҳамон магазина биромадем, кор кардем, фаъолият кардем. палимон зарплата зор кардем. шукри Худо 80000 то 100000 рубл ҳамон вақт зарплата мегирем. мисоли тақрибан 2 сол пеш буд. машааллоҳ. анака ман як чиза мегум. вақте шумо меган ки ҳунаромӯз кас ҳунармандӣ дар кушоӣ кунӣ, на дар бандӣ. шумо вақте ки ҳунара омӯхтен аз ҳамон устодое ки мисол кор карден, оно шумо дар устод ҳисоб мешаванд. шумо дуо гирифта баромаден ё ки не? албатта дуо гирифтем. бо худшон дастгиримон кардан. вақте ки уҷалакай мо як муддат қачон кор кардем, то як этапа рафтем, уҷалакай худам дарши зона комфорта галдидам. гуфтам ки Умедҷон даршиш барои ту неста, ягон синаи дигар ков ё ки ягон самти дигар яхид кун. дидем ки ин сина бо дарши давом доштасту. ба қатъан устодам шидем, суҳбат кардем. устод гуфтам ман хали эта мо уҷалакай зона комфорта галдагем, як чико кадам ман намедонам. баъд устодам пешниҳод кардем ки устод ҳамин хел кунем, чӣ хеле мисол ҳамкорӣ кунем. ман да инвестор дар кор, ман имконият ман худам управлениеро уҷалакай медонам. ман мехоҳам ки командаи худам бисозам, соҳиби ҳамин хели фаъолият шавам. шукри Худо дар шаҳри Москва қарор дорам. ва барои бародарои тоҷики хумон имина телефон савдо мекунем. телефон савдо мекунем. шумо телефон хай ман медонам чанд та магазин дорем? ҳозираҷа шукри Худо дар шаҳри Москва ду магазин ай. ду магазин да команда мекунем. командаи моро мисол савдо мекунад ва ду магазин имина барои бачаҳои тоҷик фаъолият мекунанд. мисол клиентои асосии мон тоҷик ай. бале. барои дар YouTube каналам, дар Instagram фақат ба тоҷикӣ реклама мекунем ва бародарам маслиҳатҳои худро пешниҳод мекунем. анака нигоҳ кунем бародарои ширин ки ман ҳамчун як маслиҳати бародарона дар шумо метиҳам.
اون نفری که او شخصیتی که در یک جا کار بکنه گرچنده که زیردست هم که باشه اگر او کار از صدق نکنه اگر دل همو کلانهاش به دست نآوره اگر خدمت نکنه اگر دعای همونا رو نگیره که او هیچ وقت کارفرمانده شده نمیتونه زیرا که در وقتش او خیانت کرده که بود که در همو کارفرمان راهبرش با همون خاطر در هر جایی که کار میکنین پیش از همه خیانت نکنین دروغ نگین خلافکاری نکنین فسادی نکنین خوب کار کنین دعا را بگیرین باور میکنه که شما در زندگی میشکوفین سوال نوبتی چی است جون که الحمدلله خداوند عیدم زیادتون کنه در همین کماندتون شما چند نفرین ҳозир дар ҳамин шаҳри Москва қарор дорад магазини мо як магазини асомнои мо қарор дорад дар шаҳри Москва метро Бутырскида қарор дорад ҳозир дар командаи мо 7 нафар бардор кор мекунанд 7 нафар бардоре ки ҳамаш мисол ай тоҷикистонан ҳамаш ҳамин ҷавонанд 24-23 сола ҳамаш ҳамин хеланд машаалло барои чия ки команда ҳамин кай вақте ки ман хати худат ҳамсӯҳбат шавам команда меги намешад ки худат тоқа сар кунӣ ҳамин маззаи командара қати тоқаги як равшантар гап зан команда хубиш як чизе ки масалан как математикада як ҷамъи як ду мешавад лекин вақте ки дар ҳаёт мешавад як ҷамъи як ду намешавад як ҷамъи як 11 мешавад агар ки як нафар бошад имконияти бардоштани 50 килограмм вазн дошта бошад агар ду нафар бошад то 150 килограмм бор бардошта метавонанд ака тасаввур кунед ки як 7 нафар бошанд ба ин ҳисоб команда хубтар айда команда яъне ки дуриҳои дур меравад агар ки меян ки худат тоқа раҳкӣ бошӣ мисол тез раҳкӣ бошӣ ва тезтар расидан хоҳӣ як нафар бас мисол дуру дароз нияти раҳкӣ надошта бошӣ если агар сафар дуру дароза ва муваффақ дар дуртар шидани ине ки муваффақ шидан мехоҳӣ команда хати ҳаракат кун шери худо команда ҳаракат мекунем баъзе бардоре ки дар командаи мо ҳастанд бардоро зиёда аз 5 сол мешаванд ки мисол ман вайро мешиносам қатиман кор мекунанд дар тоҷикистон вақти кор мекунам ҳамон вақт дар бар момудан кор мекунам ҳозирам шери худо қатимонанд машаалло ана ки дар ҳами бародару апаву хоҳарое ки тамошока ҳастанд мора ина шумо алҳамдулилла ҳоли чанд сола 24 сола халом чӣ бояд кард камакак маслиҳат битед ки чӣ бояд кард ки мақсад тез ба муваффақ шавед ба зиндагӣ мо рости гап ҳозир яка чизеро надем 9 соли умрмон дар Москва албатта ду та магазин машааллоҳ беҳтарин аст шумо чӣ корҳоро накарден дар ин ҷо расиден ва чӣ корҳоро карден дар ин ҷо расиден яъне мамнуъ чира накунем ё ки чира бикунем да мақсад ягона чизе ки ман дар Москва аввал омадам вақти кора сар кардам ягона чиз вақта беҳуда сарф кардан масалан вақта якум дараҷа барои ки ҳама чизи қимат вақта барои ки ҳамаи мо ки ҳозир дар инҷа умр ба сабр дорем худо мода ҳамин сар хоб хесе худо мода ҷони зинда дод яки мода вақт дод мо яки ҳамрӯз 24 соат вақт дорем ира ҳама дорад новбасан ки мисол шумо чӣ кор фақати фаъолият дорем ман дорум ҳама 24 соат ягон кас дига ира қимат надорад 48 соат надорад фақат ҳамон инсон 24 соат эффективно истифода барад беҳуда нагзаронад вақтша дар ҳамон ҷизо якум ҷиҳат и баъд ё масъала айқафои илм барое ки бе илм ман намедонам ки мисол як одам дурур дароз рафта бошад илмат ба амал чӯёр гардад қадри ту яке ҳазор гардад бале албатта мисол вақте ки соҳиби илм мешавад соҳиби як таҷрибаи дигар мешавад илм қати боби хубтар ай вақте ки сол якум ман Москва омадам пешаи магазин кор карданам пеша як корои дигар нав сар карданам аввал як моҳи аввал ман фақат курьер кор кардам барое ки ман медонистам ки агар ман нияти дар Россия 5 сол 10 сол истудент дошта бошам ё ки дар Россия уҷа ман набудуши нияти зиндагӣ кардан дошта бошам ман бояд аввал Москваро бидонам барои вай аввал ман як сол не як моҳи аввал полим курьер кор кардам метрода курьерӣ кардам мисол чанд программое ки барои курьерҳо ҳастанд фаъолият кардам ва Москва раҳошо ёд гирифтам мисол Москвада қариб зиёда 150 120 дона станция 16 линия ҳар як таиваё айхит кардан агар ки вай айхит карда тонисӣ азёд карда тонисӣ мисол айхит кардӣ любой вақт но васад ки телефон заряд дора ё ки заряд надора то метавонӣ ки свободно Москваро бигардӣ Москва то душанбе агар ки як бошад Москва 50 ҳамин баъди вай баъд ки раҳа ёд гирифтем роҳа ки медонем албатта фақат ҳамон роҳ қати рафтан дар кор ҳамон хеле ҳаракат кардем шукри худо ҳамин хеле мисол ҳар як бардор ки Москва биёд аввалин бор омебиёд аки мумкин баъзе бардоро уҷака Москваро медонанд ман баъзе бардор медонам ки Кремл дег нестанда ҳастанд хеле бардоро мисол ман якум чизи тавсия метавонам аввал ҷаҳонбиниро васеъ кардан дар кор вақте ҷаҳонбинӣ васеъ набошад наметавонад ки ман фикр мекунам ки мисол як қадам пештар бизанад бале ин доказат кард ки ҳамин мақсад дар ҳамин кору фаъолияти худам шахсиятҳое ҳастанд ки 20 соли умршон Россия меоянд мераванд ку забони русиро хуб наметавонанд ба чӣ хотир ба хотире ки ай самолёт мефроя таксида мешина рост дрин стройка ай стройка рост меброя самолёт душанбе ба ин хотир ҷаҳонбинӣ ногуфтанам омад бисёри бародаро моро пурсиданд ки грин-карта то кая пур карда мешавад бародаро то числаи 7 шумо ҳаракат бикунед ки барвақта биён бисپарем ба хотире ки то 6 7 пур карда мешавад дигар маҳкам мешавад
ба ин хотир ку бозам шуморо тавсия метем ина бародармон иншааллоҳ ҳисор медиҳад. Фаридунҷон рақамаш дар рӯи экран дар WhatsApp иншааллоҳ менависен, меоин сурат мегирин, грин-картара месупорен. худо хоҳа хай яке мебинед ки бахт омад кад рафти Америка. шумо телефон фурӯш бидена умедҷон. Мақсад агар моро эҳтиром карда раванон гӯянд ки аз номи акай Абдулло омадем аз канал, шумо чӣ туҳфа метиҳед? ҳаста ягон туҳфа? бале албатта туҳфа албатта ҳаст ва ҳозир яка иқдоми магазини мо яъне ки мағозаи мо дар чиай якам магазин ном дорад, магазини Realphone, яки Real и дар YouTube и YouTube каналам дорем, и дар Instagram ам. Хай иншааллоҳ мегзорам рӯи албатта YouTube каналам Realphone, Instagram Realphone. Якам мақсади мо барои бардори тоҷик телефони нағз оригинал гарантия ясолаш қати пешниҳод карданай. Дуюм масъалаш ин масъалаш ҳамае ки ҳар як нафаре ки бардорое ки ай мо мегиранд, яъне ки фарқкунанда ай дигар магазинҳо дар ҳаме ки магазини мо барои ҳар як клиент мо отдельно туҳфа метиҳад. Но васат ака туҳфа арзиш ва қимат нест, но туҳфа да чӣ қадар арзиш дошта ва барои хурсанд кардани бардори худмо албатта назар мисол бисёр бардор мумкин давошанд дар YouTube шарикчаи зард меган. Ҳам видео қариб ки 1000 дона зиёд видео парсаги дар YouTube. ҳам видеомон ҳастанд. ҳар як бардор ки ай мо телефон мегиранд, ай дохили ҳамун шарикча туҳфа мегирад ва туҳфа арзиш 1000 рубл сар мешавад то 8000 рубл туҳфа. Мисол як моҳта минимум 3-4 та телефон ҳар як бародари тоҷика туҳфа мегзаравад. Касе ки харидорӣ мекунад ай шарик якта мегирад, шарикҳо ҳамаш як ранг, ки што чизе ки бро аксес наушник, аксес powerbank, аксессуаро ва дар аму як этапе ки мо пур мекунем шарика якта телефон дабайд мекунем. ва аму телефон соҳиби касе бошад. Мисол насиби касе бурояд. Баъзе бардора ай Питер бирдан, ай Тоҷикистон бирдан, ай Москва худаш омада гирифтага, баъзе видео дар YouTube каналмон ҳам ҳаст ҷалакай. ҳамҷо партагем ва туҳфа метем. Ва болои ҳар як бародаре ки агар рӯзи ҷумъа омада хайрдорӣ кунад, бахшида ба рӯзе ки хайр аст, рӯзи нек аст. чихол ва стеклое ки дар магазин мисол ҳам телефон хайрдорӣ карда шуда, ҳам телефон агар ки нав харид, чихол ва стекло туҳфа дода мешавад ба хотири рӯзи ҷумъа. Мисол баъзе бародаре ки мебиёнд дар ҷалака телефон мехаранд, намедонанд ҳамин чиза. Мо ҳамчун туҳфаи рӯзи сайди ҷумъа гуфта метем шумо. Машаалло беҳтарин. Умедҷон як чиз дигарам мегум, муҳим он нест ки масалан чанд количество подписчик дошта бошӣ ё шинос дошта бошӣ. Муҳим ине ки бародарам хоҳиш аз худат ки вақте ки мебиёянд ку ба моро эҳтиром карда мебиёянд, ба хотири чӣ? Ба хотире ки мо панду насиҳат мекунем. Бисёри бародару апа хоҳарон моро боварӣ мекунанд. Мо он чизе ки тавсия метем, яъне ки реклама мекунем, бояд ба дараҷаи аъло бошад. аз шумо эҳтиромона ман хоҳиш мекунам ки касе ки меояд айно мо гап мезана пеш аз ҳама шумо як гуфтор рафтор кирдори нек бикунед. ҳамин мега ки забони хуш хид мондааст ки забони хуш мега моро айҳечаш мебурад ва ҳам хотир муомилатонро хуш бикунед. агар ягон муомила ягон рафтору кирдор ноҷо боша, ҳам аз мо ҳам аз ҷониби Умедҷон чун иншааллоҳ ки шумо метавонед дар зери комментария бинависен, мо ҳатман у чизоро ислоҳ мекунем ба хотире ки камбутиҳои мо худмон дар худмон намебинем. Вақте ки шумо ноаёна, вақте ки шумо мебинеду дар зери комментария менависен, ман бешухӣ гуфтаам бисёри комментиҳо ман аз зери комментария мегирам ки менависем мега ҳоҷӣ ё ки мисол Абдуллоҷон бародарам инам хеле кор кардаги ман ҳамро ислоҳ мекунам. бовар ки ман бисёр хурсанд мешавам. Ба ин хотир аз шумо ҳам эҳтиромона хоҳиш мекунам. Хуш ба ҳолтон. Худованд шояд як сол пас дига ҳам хеле интервю мисоли гап ҳам хеле суҳбат бикунем 10 та магазин. Ман бисёр вақтам хуш мешавад. Мисоли гап фақат хуш муомила, хуш рафтор, хуш кирдор бош, иншааллоҳ нуран ала нур мешавад. Ташаккур. Насиб худо хоҳад мо ҳаракат мекунем ба хотири он ки имина мо барои бардори тоҷике ки имина аудитория шудаем, масалан самта ки вибр кардем, имина бардори тоҷик ҳаракат мекунем ки ҳар як мардими тоҷики хумон мисол мардими мо меҳмондӯстдорад. Бале, бале. Албатта мо вақте ки ҳар як клиент ки магазин мебиём, мо ҳаракат мекунем ба табассум, ба салом, айдия медорад, салом алейкум гуфта қабулш карда, то хайр хуш, то дидор гуфта. Ами ман ҳамин чиза худам дарк кардам. Вақте ки Россияда ва бардар Россияда идам, мақсад ҳамин чиза уҷалка дар 3 соли фаъолият кардем, фаҳмидам. Агар ҳам бардар дуромад, салом алейкум бардари азиз, марамат, хонагиҳо чӣ хел, аҳвол то чӣ хел, гуфта як бор пурсидем ки ҳам одам худаш бас аша. Бале, бале, бале. Барои ки ӯ ғариба ва дар ин ғарибӣ ин гапаш хеле шиндагӣ нест. Бале, бале, бале. Ҳамин гапаш шиндагӣ нест. Ман як иқдоми дигарам бовар ки навшунидам, бисёр хушҳол шудам. Рӯзои ҷумъа ҳамин кортона ку давом бидиҳед. Бениҳоят хуб. Ҳозир раҷа пауза карданесин давом метем. Худо хоҳад иншааллоҳ хай суҳбата қатъ мекунем ҳаминҷа. шуморо дар худо месупорем, лекин дафъаи дига вақте ки мо навор мекунем, ҳатман мерем айдрини магазинтон навор мекунем ки хизматрасӣ саноитона чӣ телефонҳо чӣ хели ҳамаша нишон метем иншааллоҳ барои бародаро ва хоҳаро ҳар касе ки иншааллоҳ ки барои телефон дар кор боша. ина Умедҷон алҳамдулиллоҳ ҳар чизе ки мо кӯшиш мекунем, ака банда бехато намеша, кӯшиш мекунем ҳар чизе ки барои шумо тавсия тем ку бародаро азиз, ура мо дақиқ мекунем ки штоби чӣ боша, як хуб боша ки хизматрасони хуб боша, фоидаовар боша. Фоидаовар яъне ки барои ҳар як бародар бошад. Мисол мо дорем дар магазин мо ду бародари тоҷикиҳо мешан, колл-центрай, бачаҳо ҷавоб метиҳанд. Мисол доставка ба Тоҷикистонам, ба Россиярам, ба ҳама шаҳрош, Москва, ҳама шаҳрҳо мекунанд. ҳар ду бародар мо рақамҳои WhatsApp додагем ки имина дар ширкати мо дахл дорад. Мисол ширкати мо ҳамин дар рақами WhatsApp гати
заказҳоро қабул мекунанд. Хай шам дар экран мебинад. Фақат ҳам ду WhatsApp агар муроҷиат кунанд. Шумо яъне ки ба ватан ҳам роҳӣ мекунед Тоҷикистон. Тоҷикистон. Тоҷикистон равон мекунем. Тамоми метроҳо, боста пошта Россия ҳамаша равон мекунем. Бо маълумоти пурратар мисол аз дараҷа дароз накунем видеоро метавонанд ки дар рақамҳое ки мисол дар рӯи экран мебинанд барои заказ гуфта ҳамин рақамҳоро бемаълум муроҷиат кунанд. Ҳатман бародарои тоҷик бо суҳбати бародаронаи тоҷики худ қабул мекунанд. Машаалло. Хай худо нигаҳбонтон бошад. Иншаалло то суҳбатҳои оянд дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худо нигаҳбонтон бошад. Бо алоқа дорем. Хушомадед. Саломат бошед.